میگه نکردم عروس سیمون بشم دیگه همون کاولر بازی نکردم تو از ما پریزلاتیک медозум чиликома мефаҳмам ки кавалер бозӣ кардаган ки не тиам биёй тиам анализ мекунем очень хорошая гинеколог барои бачаҳо гинеколог нестаи чия не бачаҳо там ҳастанд астағфируллоҳ короче ишқот ки муҳаммад ҳама ҷоя дид муҳаммад сар изо шахес ба барвақти буромад рафт ба ҷои ман изо кашид буромад рафт дигар рӯшона дидум ҳамаро хушрӯ кардам худам мондум аллаҳум кард худмам кардам духтарои тоҷик барои пас задан нест духтари тоҷик падарка ҳам нест зеби духтари тоҷик ҳастай шери нар так што духтарои тоҷик ҳами хелбо